Алейкум духтараку, ҳама кас асозен хубин. Духтаракои хушрӯ навори имрӯз аст. Итальянский светильни цветор бисёр мепурсиден. Мувофиқи талаби шумо навор мекунем. Иёра духтарако кирта медузонен. Ба кирташ беҳад хушрӯ мебурояд. Нархошон 140 сомон. Нархи донаро гуфтем. Касе бисёр мехара, бояд чӣ арзон мекунем. Ит свет аст, ит свет аст, ит свет ҳаст. Доенго шояд вақто буда ётон боша. Хай доенг итальянский хела фарқ мекунад. И гавса, и материалш качествоаш хушрӯ ба блеск метияд духтарако. Ира бинед духтарако. Чӣ глови хушрӯая? Аҷоибот фасон. Не да тагиш бойни гло ҳастай. Ча биё? Не духтаракои хушрӯ. Ёрдам те нишон тем глора. Ани даст аз свет будай. Ҳам хе кадесам намешава. И цвета, и цвета, и цвета духтарако. Ина духтараки хушрӯ. Ина айфон будай духтарако. Не, и цветчам ҳастай духтаро. Нархошро гуфтем 140 сомонӣ.